расонаҳои Туркия рӯзи 14 апрел аз боздошти 11 нафар дар Истанбул дар ҷараёни як амалиёти вижаи пулис ба зидди афроди марбут ба созмони террористии Доиш хабар доданд. Ин амалиёт дар 19 суруға дар 10 ноҳияи Истанбул баргузор карда шудааст. дар ҷараёни амалиёт бино ба гузоришҳо шаҳрванди Тоҷикистон Солеҳ Солеҳов низ дастгир шудааст. Солеҳов бо дархости мақомоти Тоҷикистон тавассути Интерпол дар ҷустуҷӯи байналмилалӣ қарор дошт. номи ӯ дар рӯйхати Интерпол дар байни онҳое буд, ки бо хати сурх навишта шуданд. мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистон ҳанӯз бо дархости онҳо дар Туркия боздошт шудани Солеҳ Солеҳовро шарҳ надоданд ва ҳанӯз рӯшан нест, ки ӯ мушаххасан ба чӣ айбдор мешавад. ба ҳисоби мақомоти Тоҷикистон дар солҳои охир беш аз 2000 нафар аз зодагони ин кишвар ба кишварҳои ҷангзадаи ховари миёна рафта ба сафи созмонҳои ифротию террористӣ ба мисли Доиш пайвастанд. Туркия ва Истанбул як масири асосии сафари ҷангҷӯёни хориҷии Доиш ва гурӯҳҳои дигари террористии мустақар дар Сурия ва Ироқ ба шумор меравад. вақтҳои охир баъди шикасти сахти Доиш дар Сурия ва Ироқ ҷангҷӯёни он боз ҳам тавассути Туркия талош доранд ба кишварҳои худ баргарданд.